салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва ахварони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, барои нафароне ки ҷои кор мекунанд, яъне ки корхона тайёрай дар кӯчаи Раҳмон Набиёв бари ошхонаи Шоҳина. Адресашро бо ма пурратар менависам. Якта яма барои устои электрик. Биёз мебинем. Иҷаша ҳози мо балон задагем. Ёра холӣ мекунад, намҷои салқинак барои устои шумо, яъне ки устое ки мефорашон корхонаи тайёр биёванд, на корхона тайёр битон рехтагӣ, ҳатто ҷои ховам дора, ёз ҷои ховашро нишон метаҳем. Рақамҳоро менависем, занг мезанед, акамирда маслиҳат мекунед, нархона ба иҷора дода мешавад. Плюси як тамошини дигаи BMW, ҳоз мерем BMW-ро нишонтон метаҳем. Дар бораш ҳеҷ гам намезанам, барои ки худтон медонед, одами мошинхар медонад ки BMW чӣ хелие. Нархаш арзон аст, 80 000 сомон аст. Бо арзон мекунанд, 80 мехамбонанд. Инам рақамоша дар болои экран мемонам, занг мезанед. ҳозир мегзарем ба ҷои офисҳо, яъне ки офис дорем дар ҳамин дарун ҷои офис, ҷои хов мерем, ҳозир болоро нишонтон метаҳем. Кадомит мақсад ҷои маркази омӯзишие, ягон офисай, чизе ки мехоҳем дар инҷа тайёр аст. дар инҷа медрои якта туалет, якта ванна. мақсад поёнда кор мекунӣ, ҳама ҷо ҷазир мешавад. миёи болода чикор мекунӣ, душ мекунӣ. ҷои беҳтарин кардаги. комнатаҳош майда ака. ина комнатаҳош инам хеле. инҷа ранги яххонагай хушрӯа кардагиам, дарунашам яъни шонте. баъд бо исмиёй. исмиёй инам қадараш тайёр кардагиай. дасти роста. худат мегӣ ремонт мекунӣ, мешинӣ иҷорада. ишам ҳам хелай. ина чизои масъолаи сохтмониш тайёрай миёй. тайёра кай мекунӣ. ягон офис барои хитай ҷои салқинак хушрӯа ҷошам тинҷа. ин ҳозир нави раҳра нишонтон метаҳем. хулосаи гап ки ҷои зурай барои офистон биен бикунем, бишинем, истироҳат кунем. то видеои оянда дар канали мо подписатсия кунед, видеода лайк кунед. ягон одаме ки корхона мекунад, корхонаш тайёр аст, фақат меам устогиша мекунам. раҳмати калон.